Saptiovoz az Dom Production. Alo. Asal ما باید تو دایت چی رو بگم من باید غریب شم بابا من شوخی نکردستم شوخی نفهم برای آخیران بار گپو ما گوش که ترا دوست مدارم مرا تو خانمون 11 سنتیابر билет парвоз ғарибӣ хайра хишхатиам синфо ашки чашм базиқӣ самолёт расид куловда 10 дақиқаи дига монҷидогӣ ай модара ай нағздида дилмадарон зиндагӣ маҷбур кард ки патсан мактаба партоя зиндагӣ маҷбур кард ки ё чашда бишава соя дил норозӣ лек маҷбурам ки ғариб шамака очаҷон маскора миём биё гирья накун коре накун очаҷон ки билета даронам миҷама барои зиндагӣ мерам ёвем зиндагӣ тинҷа мерам ки ҳаёт хуб шавад то ки шумо хор нашен мауҷа нарафтесам ки ягон та шармандашен гирья накунен очаҷон гуфтам ку ҳамаш хуб меша да гапом уверенам хела кадам андеша ашки чашми модар машид то ки бачаш зиғ наша парвоз самолёт расид ҳама гирьё ноумед наша очаҷон гуфт ягам синфаш морам ранги бачатем да ҳамаи пастиву баландиҳо мо қадитем шумора ранги ё чай хидмон медонем ай рӯз шумора ранги ё чай хидмон медорем дӯст модар розӣ шида ҳамаш гуфт раҳмат ки ҳастен хирсан мешам агар да бари бачам доим бесен розӣ шидем да ҳамаш гуфтем очагам нестай мо ӯра рафиқ медонем да дилмон доим места ҳамаҳал патсан расид занг алло очаҷон расидам ин мулки ғариби рӯса якум бор ма дидам зиғ нашен очаҷон гуфтам ку ҳамаш хуб меша лек иҷа фаромӯш кард бача я чизи дигари шакасера ҳаёт мегуфт қатиш хайра хиш накард дихта сари хамда мактаб дажая соат гирья кард дихта хид ба хид мегуфт маиқа беқадр бидам охия минутам ма бе ёдаш набидам наметонист япор хайра хиш кина овқати ма ё ки дига каса дӯст медошта ку ғайри ма фикрои беҳуда сари дихтара вайрон кард оромӣ омад дихтада фикр да бадаш зад мақсад мо фаромӯш мекуна и ғарибачара чанд қадаре кӯшиш кард неки натонисти кора якдигара дӯст медоштан касе неки ҷидошон кард дихта фаҳмид сабаб шава рафта венара лезвазад модар ҳамаи ҷора коф ки дихта ки ҷодай фарёду фарёд овоз несе худо дихта ки ҷодай ҳамом даромад модараш диди ҳоли дихташа да кӯчаи тинҷу ором ҳама шунид мотамша дихтараки ба зебакам хай ҷо чӣ ко кардӣ ба и кори дихтаракам да дилам ханҷар задӣ чӣ сабаб шидӣ кора кардӣ ҷавоб те сабрина ба фарёди ғамдор ҳамсоё оман давида ҷаноза то нисфи шома ҳама бардошто буд тамо дар гирьё